Ҳа, Дӯстмуроджон, чӣ хеле? Э, чӣ хеле, бачаҳо? Саломатиҳо хуба? Созӣ? Ҳама Кор хуб? коро соза? Чӣ дига? Шига, шига. Мегум, ҳами фақат мошина тоза када местӣ, а? Хака техника, техникаро бояд нигоҳ кунӣ. Мегум, ай ҳами зандам ҳамиро бисёртар дӯст медорӣ, а мошина бисёртар дӯст медорӣ? Чӣ хели? Охай, фақат нигоҳ мекунам, ҳами мошина шакида истоди, як ҷоша тоза када истоди. Мегум, ай ҳами зандам мошина бисёртар дӯст медорӣ да? Не, е, ман зан ма дӯст медорам. Чӣ хел? Хуб, безанак ҳеҷ кор карда намешава. Чӣ хел? Ин мошин дар номи зана кар. Ина хока дари огород мекашӣ. Хока дари огород. Дари огород мекашӣ. Ина санг. Тамбора. Ина қум. Ина миҷа фундамент мерезӣ. Ман Иха фундамент рехтан наку. Ҳо, фундамент мерезӣ. Ман Роғун мерам, фаҳмидӣ, а? Роғун мерам ман. Ту чанд рӯз дар Роғун мешинӣ? 15 рӯз ман кор даём, Роғун даём, фаҳмидӣ? Иншолло, ки 10 рӯздан кора буд мекунам. 10 рӯздан кора буд мекунам. 10 рӯз баъд биё, кора айма бигир. Ана миҷа фундамента мерезӣ, фаҳмидӣ, охи? Гӯш кун мана. Хоб. Ҳами самый главный цемент боша, танг боша, тум боша, ана тум боша, янга боша, худи дар кор нестӣ. Янга барои чӣ? Е, дилта дур набар. Янга боша, барои чой дам кардан гуфтум, е.